Так, широи нарози дар видеош мефаҳмонем тарзи сума баровардан дар картаи виза. Короче медурем бузида. Може як бор санҷидам. Нигоҳ кунед. Аз 100 сомон ва санҷидам детализация вуд нигоҳ кунед 100 сомон. Вали нагзаштая мақсад ки уже вуд кардам. Баъд ина шумо да мефаҳмонем. Вивиси медурем. Карта визаро интихоб мекунем бародаро. Держатель карта. Ному фамилиятона соҳиби ҳам карта. Обычно болои картада нависаги ая хелишда нестае ному фамилия ба номи кадом ясае карта ҳарфҳои англисӣ қатӣ. Например нахе ҳарфҳои калон қатӣ. дар таи тизони карти нигаҳ кунед ҳамон болои картада таги номери картада нависаги ай мисол 4 рақамай паяншон трек мондаги наима мисол так номер картара менависем ҳамон номерои телефонеу номерое ки дарозе ки болои картада ҳастем бародаромро менависем. тамом. Минималка барои сума баровардан айбозӣ бародаро дар картаҳои тоҷикии виза 100 сомон ай. 100 сомон то 15000 сомон ай як бора метавонем бирорем. Дая вивод кадаги, дая рӯз не, дая рӯз чанд қи боша метавонем бирорем. Дая вивод кадаги то 15000 сомон ай 100 сомон. Мебинем дар баланси мо чанд сум дига мондаги 459 мисол. Мезанем ҳаминҷа 459 продолжит. Дар почта код мерава. Так, нигоҳ кунед. Як хел телефонда папкаи спамда мерава бародаро ира фаромӯш накунед. 45 78 96. Кода мезанем. Вивести тамом. Так. Тамом. Обычно чен як соат мезгара иногда ай ҳама дер вроде то 24 соате время миёд. Инам қакорай бародаро бо дичка мама поёни видео да мемонам. Чи саволе шед нависен.